Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Дар навораи имрӯзаи мо подписчикои азиз буқои сементал омадагааст. Сементалҳои элита барои бонӣ, барои боқидан, калону майда ҳамаш ҳаст. Мана истуда майдаош, истуда калонош. Калоношам беҳад зур, майдаошам пародоӣ зури омадагиай. Ҳозир дар ҷош якта сёмка мекунем, баъд берун мебурем. Дар берунам хушро тамошо мекунем, навора пурра тамошо кунем, маълумотҳоро пурра бигирем, нашоти нархош, нашоти весеш. Баъдан маслиҳат карда харидорои аниқ занг бизанед. Суроғаи мо шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, лави дарёи Элок. Рақамҳоро дар экран мемонем. Телефон ватсап ҳаст. Сементалҳои калону майда. Касида дар кор бошад, занг задан мегирем. Пародои тозааш шохдорош будааст, даруни майдоашда бешохошам аст. Наира жаброша бинед чӣ хел бахбахош кашол. Ҳозир мебурорем берун. Аввал калонора мебурорем, баъдан майдора. Навора пурра тамошо кунед. Касида дар корай маслиҳат карда дар рақамҳое ки дар рӯи экран мондагием муроҷиат кунед. Телефон ватсап ҳаст. ина бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Мо навора сар кардем. Якум буқара бинем, буқаи сементал. хушрӯ аҳамият диҳем. пеши қафо, дарозиш, корпусош. инаи дуюм шай. инаи сеюм буқа. бинед чӣ хел буқои базеб. инаи чорумуш. ина калонош омадааст. мана марамат. анаира бинед чӣ хел. мана ешбо дига намуд. беҳад пародои зур. мана весошон ҳамаш ай 500 боло. ҳамаш барои бонӣ тайёр. хӯрдан саломатишда ягон камбудию зиёдатӣ надорад. молои боварӣ, пародои тоза. муроҷиат мекунед. адресҳоро гуфтагием. нархошон ай 28 000 сомонӣ то 29 000 сомонира. боз муомила дорад, даставка дорад. шиносои буқапарворода роӣ кунед. навора балечкои сементал ҳаракат кунед. хоб 3-та 6-та 8-та калон будааст. 8-та калон бо майдошам. озоиз майдоорам мебурорем. тамошо мекунед. адресҳоро гуфтагием, нархоша гуфтагием. рақамҳо дар рӯи экран. харидорои аниқ маслиҳат карда занг бизанед. баъд лайкорам фаромӯш накунед. подписчикои азиз, айдам навораи зур, молҳои зур иншоалло меоянд. олӣ мебурорем, аз канал дур нашавед. ҳозир майдошам мебурорем. дар давоми видео мебинем. подписчикои азиз, манаи майдошай. майдошам якне чӣ хел базеб хушрӯ. пародаш беҳад хушрӯай. ҳозир алаф мепартоям, мебинем. хӯрданошам қафоша якта нишон диҳем. 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 Bunları boyatmayı da şurada bu. Кафош шур тамошо кунед ҳозир ая пешам мегирем я бор мебинем хурданшонам дигашам наира бинед чӣ хел васеа ҳамашам васеа бо иш бо дига намудайда красавчикшам я Ana. Ne хурданшон. Марҳамат 1 2 светоро даргиронем камтар торик шидестайда мана наванги майдаки гуфтем мана калонош хурданоша бинед гуфтестам ки ай хурдан саломатиш ягон камбудӣ нест биёем худтон бинен ай пеш савдо кунем маъқул шидагиша бигирем барен акнун ҷои асосиш мегзарем ба нарху навои майдао о подписчикои азиз нарху навошон ай 21 000 сомонӣ то 24 000 сомонира ина майдое ки ҳастай куда ба иншон ина дита майдатар хуб яъне инаи майда ино аллакай савдо шудагӣ будааст подписчикои азиз ман сёмка кардаму не ки ино савдо шудагӣ будааст ин нарх барои инаи калоно ина сета калон мана инҷа бо сетаи дига аст нархошон 21 000 то 24 000 сомонира нархи майдоош нархи калонош алоҳида гуфтагием сементалой тоза парода молои солим молои хориҷа касида маъқулай маслиҳат кунед харидораи аниқ занг бизанед марҳамат аз номи канали мо гап занед иншоалло муомилаи хуб арзон карда метиҳад подписчикои азиз рақамҳо дар рӯи экран телефон ватсап кор мекунад раҳмат ки бо мо ҳастед ба диққататон раҳмат аз канали мо дур наравед иншоалло наворҳои зур ҳоли аст пеш аст подписчикои азиз аз шумо фақат лайку комментария ва обуна шудан ба канали мо